Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарои азиз, наканеста ҳиҷомаи мо кушода шуд. Пурра ҳама чимон оварем, алҳамдулиллоҳ, кора сар кардем. Кадом нафарое ки дар шаҳри Санкт-Петербургем марҳамат кинем биёен. Обши процедура ҳиҷома 2000 рубл. Дар ин 2000 чӣ дохил мешавад? Фита бочка, 3 намуд массаж, вакуумный массаж, ручной массаж и аппаратный массаж. Плюс банкаи ҳиҷома. Ҳамаи ҳамин 2000 рублай. Банкош, бародарои азиз, банкои оригиналай, хеле ягон вай нест, оригинал, прозрачный нестан. Хоб, фаромӯш накунед, ҳар рӯзи ҷумъа скидка 500 рублай. Дигар рӯзои ҳиҷома 2000 рубл, рӯзои ҷумъа 1500 рубл. Ҳамаи ҳамин чиз дар дуриш дохил мешавад, лекин нархш 1500. خب مقصد از روز جمعه اکسیا کردن در چیه؟ ایونه که خب همین روز جمعه ما فایده نمیگیریم و خدمت میکنیم در مردم مسلمان. در این حجامه ما تمام نمودی دارووری ها یافت میشه. کتاب قرآن، جای نماز، تسبیح، اپیدمی پستانی، داروی توبتی همه نمودش هست. بیاین برادرای عزیز، ما شما را انتظاریم. با نگفتنمون فراموش نکنین. فراموش نکنین برادرای عزیز. خب در جای ما وقتی که اومدین در دور اومدین، همین ببین اینجا خرطومخانه هم هست. خرطومخانه اسماعیل. خرطومخانه اسماعیل برادرای عزیز از ساعت 8 کار سر میکنه تا ساعت 1-2 شب. خب کدامایتون که مقصد айраҳои дур мебиён дар инҷа аввал шикамтона сер мекунед ба ҳиҷома мебироед. Ва дар инҷа боша авиакассаи Исмоил Тоҷик ай. Авиакассаи Исмоил Тоҷик. Хоб нигоҳ кунед бародарои азиз. Ҳар рӯзи ҷумъа дар билетҳомон ҳам скидка ай. Мақсад ҳамун фоизе ки дар рӯи билет мемонем мефурӯшем мо, дар дигар рӯзҳо ҳамун фоиза дар рӯи билет намемонем. Рӯзи ҷумъа билетҳо ба нархи ҳамин дастрас арзон удобна гуфтиу гапҳо фурӯхта мешавад. бе ягон фоизи иловагӣ аз тарафи худмон. Марҳамат кинем, биёем бародарои азиз, мо шуморо интизорем. Адресҳо дар рӯи экран мебуро. Адресҳои корхонаи мо шаҳри Санкт-Петербург, метро Приморский, Железноводский 68 метро мебуроен, амахи рӯ парутон Бургер Кинг ай. Амахи мебиёем пеши Бургер Кинг, айси Бургер Кинг ай, айси мо ҳамон рӯ паруи Бургер Кингем наздика. Алло нига